Салому алайкум, дӯстони азиз, салом алайкум, бардоро. Ин масалан бо шумо доктор Бероз. Ҳамеша тансиҳати худо бошед. Ҳар як видеое ки мо мегузорем, дӯстон, бардорони азиз, дар комментария бинависед ва дуои хуб кунед барои ҳамин додарако. Инора мо хатма мекунем, ино ояндаи мо шумо тоҷикоай. Додараке мо яксола шид. Ном чие? Усмонҷон. Усмонҷон. Инами Усмонҷон мо хатма мекунем. Хатма мекунем, ҷара нигоҳ кун, ҷара нигоҳ кун. Хатмаш мекунем, иншоалло, ки ояндаи тоҷикоай. Нигаке, шикамака нигаке. Биу! Ҷулҷулҷик биу! Аба қаб ку? Парво надоре. Ва ҳамеша тансиҳати хонум боше. Видеои моро паҳн кунед, чунки дигарро бинанд. Ин додари мо барои хата кардани бачаш бечора хеле одаморо занг зада буда. Баъд мо через ягон бародар хати буромадагӣ моро занг зад. Иншоалло, ки хатнаш мекунем. Ина бо бачака як рӯз не, як рӯз ҳам видеохча мебинад дар ютуба, дар ҷои буфша худша мебинад. Ин барои худаш хуба. Ҳамеша тансиҳати хонум бошед.